24 октябр дар шаҳри Қазон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши БРИКС Плюс бо раиси ҷумҳурии Татористон Рустам Минниханов мулоқот намуданд. 24 октябр дар шаҳри Қазон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҳамоиши БРИКС ҷам бо раиси ҷумҳурии Татористон Рустам Минниханов мулоқот намуданд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози вохӯрӣ барои пазироии самимӣ изҳори сипос карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки дар доираи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ бо Русия масоили ҳамкорӣ бо минтақаҳои он аз ҷумла Татористон дар маркази таваҷҷӯҳи доимии мо қарор дорад. таъкид шуд ки саҳми Татористон дар ҳаҷми умумии гардиши мол миёни Тоҷикистону Русия беш аз $50 миллион амрикоиро ташкил медиҳад ва бо назардошти имконоти мавҷуда мумкин аст ин нишондод боло бардошта шавад. ҷонибҳо вазъ ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистон ва ҷумҳурии Татористонро баррасӣ карда ба рушду тавсеяи робитаҳо дар соҳаҳои тиҷорат, сармоягузорӣ, металлургия, маъдан, нафту газ, саноати химия, сабук ва хӯрокворӣ, дорусозӣ ва сохтмон диққати хоса зоҳир карданд. густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои энергетика, кишоварзӣ ва сайёҳӣ, робитаҳои фарҳангиву гуманитарӣ аз ҷумла дар соҳаи маориф зарур шумурда шуд. ҳамчунин доир ба дигар масоили мавриди таваҷҷӯҳи дуҷониб гуфтагӯи судманд сурат гирифт.